бачаҳои азиз, агар шумо дӯстдори китоб ҳастеду мехоҳед китобҳои нав ба навро мутолиа кунед, пас ин намоиш барои шумост. ба дасти мо як китобчаи нав расид, китоби афсона. афсона ин хел оғоз мешавад. буд набуд як хурпушт буд. вай дар канори беша мезист ва танҳо буд. як рӯз танҳоӣ ба дили хурпушт зад. берун рафта ягон дӯст пайдо мекунам, гуфт вай бо худ. зиндагӣ бедӯст лаззат надорад. хурпушт дар роҳ як ҳайвони думдароз дид, рангаш заррин, чашмонаш ҳушёр, худаш беқарор буд. ана дӯст ёфтам, хурсанд шуд вай. салом дӯстам, гуфт хурпушт. салом, салом, ҷавоб дод он ҳайвон. вай рӯбоҳ буд. рӯбоҳ пурсид. сафар бахайр, куҷо меравӣ? хурпушт ҷавоб дод. дар суроғи дӯст ҳастам. шояд ту дӯсти ман шавӣ? рӯбоҳ ба хаёл рафт, баъд гуфт. афсӯс ману ту дӯст шуда наметавонем. барои чӣ? ғамгин шуд хурпушт. ман аз ту метарсам, ҷавоб дод рӯбоҳ. хорҳоят ба танам мехаланд. хурпушт ноумед шуд. саломат бош, гуфту роҳашро давом дод. ҳамин тавр хурпушт дар суроғи дӯст роҳашро давом дод ва бо ҷонварони дигар аз қабили филу зарофа вохӯрд. ҳатто хурпушт ба фил ҳам натарсида гуфт, биё ҷура шавем. фил саҳл буд ки розӣ шавад, аммо аз раъяш гашт. негуфт, ману ту ҷура шуда наметавонем. афсӯс ки ба хурпушт ҳамин ҷавобро зарофа ҳам дод. ҳатто зарофа аз хорҳои хурпушт метарсида аст. оҳ бечора хурпуштак, оҳ бечора хурпуштак. вай то бегоҳ сарсон шуд. охир як дӯст пайдо кардан мехост. охир вай танҳо буд, танҳои танҳо. бедӯст зиндагӣ душвор мешавад ку. рости гап, дӯст пайдо кардан кори осон нест. дӯст чунон бошад ки аз ӯ натарсад, аз ҳеҷ кас ва аз ҳеҷ чиз натарсад. ин хел дӯст ба ҳама даркор аст, ба хурпушт ҳам. аз ин сабаб хурпушт то бегоҳ дар суроғи дӯст шуд ва бовар мекунед, дӯст пайдо кард. дӯсти беозор, дӯсти доно, дӯсти нотарс, дӯсти ҳақиқӣ. акнун бачаҳои азиз, шумо донистан мехоҳед ки дӯсти нави хурпушт чӣ буд? агар мо инро ба шумо гӯем, кори хуб мешавад, вале кори хубтар ин аст ки худатон ин китобчаро аз китобхонаи мактабатон гирифта мутолиа кунед. номи китобча дар суроғи дӯст мебошад. онро барои шумо Шарифи Муҳаммадёр навишта аст. китобча басо рангин мебошад. барои ин афсонаи аҷиб Бахтиёр Қаҳҳоров расмҳо кашида аст. воқеан китобчаро бо теъдоди зиёд, қариб 12 000 нусха Вазорати Маориф ва илми Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ЮСАИД ба нашр расондааст. мо ба ҳамаи онҳо ки дар чопи ин китобчаи зебо саҳм гузоштаанд ва ба ҳамаи онҳо ки ин афсонаро бо диққат мехонанд ташаккур мегӯем. хуш бошед бачаҳои азиз, китоб хонед, китоби бисёр хонед.